салому дуруд баҳри шумо дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Агентства. Меҳмононе ки нав омадед ба сомонаи мо дӯстон, хоҳишманд ҳастам, обуна шидан фаромӯш накунед. Баъдан барои қабули реклама дӯстон, бибинед ка шумо мошин доред ё ки хона аст, квартира аст, замин аст, молу маҳсулотҳо, техникаҳо, умуман чизе бошад барои реклама кардан, яъне ки барои зуд савдо кардан, бардорҷоно, метавонед ки дар ҳамаи рақамҳои рӯи навбуда дар поён аст дӯстон, дар WhatsApp, имо, Telegram метавонед ки муроҷиат кунед. Ва ҳатто ки дӯстони азиз клиентҳои тайёр ҳаст, бибинед оз ман шумо мефаҳмонам, барои харидани хона. дӯстони азиз мега ва бинандагони муҳтарам, ба мо ростига квартира лозим аз маркази шаҳри Душанбе. Хулоса медонед ки аз кадом тарафа бошад макону манзило. аз марказ Саховат ёки 46, Дӯсти Мардон, Беморхонаи Истиқлол, хулоса аз ҳамин тарафҳо нарх то 560 ё ин ки 600 000 сомонӣ. Рақамҳои апамона нагзоштем барое ки чун хоҳиш карданд ки номерои мара намон. ҳаст одамое ки мисол хона надоранд, савдо намекунанд, просто так занг мезананд барои гаранг накардан. дӯстон ба ман муроҷиат кунед ва япара мақсад камтарак аз нуқтаи назар саломатиш хуб нест. аз ҳамин сабаб чи резма буд мекуна корша. Элони якум мегзарем дӯстон, хай дар WhatsApp наисон чи гап ҳаст нест, ман ҳамаша шумода мегӯм. Элони якум бубинед дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ва арзонтар дар ноҳияи Файзобод аст, дар асфални завод. иборат аз 4 ҳуҷра плюс ибоз кухни дорад, ҳаммом ва дар дарунаш аст. 6 сатиқи замин дӯстон, дорои 4 ҳуҷра ана ҳамин хона. Дар 103 метри квадратӣ сохтагӣ, ана ҳамин 4 кӯнатара плюс кухни хати, ҳаммом дар дарунаш аст. 345 000 сомонӣ нарх гуфта истоданд. Муомилаи зебо дӯстон, аз номи канали ман ҳатман ба дили пир занг бизанед. шумо да боз муомила мекунад дӯстон. 345 000 сомонӣ акамиқа меган. хуб, об дорад дар ин тараф. дар масъалаи барқ аз Устолба то хонара максимали 40 метри дига ҳастай, вале каштагӣ нестем, чӣ ҷои дарогуш ҳаст. хонара ҳамин сол мега сохтмонша хулосаи гап ки буд кардан, деворо берунш бошад бо семенблок, аз дарош кирпиш хати чиндагиян. ҳар кас таъмира ҳар хел идома мета ва ба охир мерасонад дӯстон. аз ино и хел дастай, берунаш семенблок, дарош бошад бо кирпичи пухта. хуб, мактаб максимали 800 ё ин ки 900 метр дуртаракай. дар масъалаи об боз аз хел яка бипурсем, гуфтанд ки мушкил нест. масҷиди ҷумъахонӣ низ ҳаст дар 1 километр дуртарак. аз район то хонара мақсад 1 километр дурай. ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳаст дӯстон. хона шкатур кардагӣ, ана стяжкаш кардагӣ, чӣ ки хитон дида истодаин. дига бардоро чиш мондаг нагуфта. ака аз мо пешниҳод кардана интихоб аз шумо. рақамҳои 008 770 611 рақамҳои дастии бародармон аст дӯстон. метавонед ки шумо муроҷиат кунед. хона айни ҳол дар ҳисоби коробка аст, неки шкатурош кардагӣ, чизои даркорӣ. ремонти хона хулосаи гап ки 70% ба анҷом расидагӣ. ва рақамҳои 985 23 10 23. дар ин рақам дӯстон акамон WhatsApp дорад, марҳамат муроҷиат кунед. ба касе чӣ хеле ки қулай бошад агар бардоро метавонед ки муроҷиат кунед. аз наздик рафта дидантон шарт аст. дар ноҳияи Файзобод, дар асфални завод. бардоро ки айни ҳол дар ноҳияи Файзобод ҳастен, хитон хулоса ин тарафҳоро медонед, чӣ хел ҷо ҳаст нест. ак мо мардуми шаҳри Кӯлоб ҳастем, бардори азиз, ростига ноҳияи Файзобод рафтагӣ нестем. элони дуюм мегзарем. аммо жалка набоша, агар хоҳишмандам лайкои бесма фаромӯш накунед. меҳмоное ки наомадед, обуна шавед. агентства камтар дертарак навор мекунад, вона ки видеонавори зинда бисёртар мекунад. хуб, квартира фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дӯстон. ин ҳамин стансияи Ваҳдат дида бошед агар бардор азиз, дар ҳамин стансия аст. хулоса ин тараф гарани ҷои обод, манзил, макони хуб, шерои нар, бардарҷонои дур наздик буда, на марҳамат. иборат аз 2 ҳуҷра ва 50 метри квадратӣ дар ошонаи шашум ана ҳамин квартира ҳаст дӯстон. бо нархи 415 000 сомонӣ 50 квадратай. рақамҳои 988 80 19 10 рақамҳои дасти ака ва 38 33 83 94.
дар ин боша WhatsApp дорад. Ӯ рӯпарӯи бозори стансиядай. Ҷош ҷои беҳтарин масҷиддора мактаб низ ҳаст бо Саъдик хулоса наздик. Дом бошад дута лифт дорад. Якта лифти легковой, якта лифти грузовой. ба кадомаш ба шумо қулай бошад? Агар ба бор бошем ба лифти грузовой мебирен. Агар бор надошта бошен дӯстон азиз метавонед ки ба лифти легковой бирен. Ремонтош замонавие. Де хонага мақсад полиш ламинатай. Обои зарги чотка барои зиндагӣ кардан. Агар ки дар масъала люстраш шумо да махфул набошад мегирен як калонташа мечаспонен 500-600 сӯми дигатон мерава. интихоб аз шумо бардор азиз. мо фақат пешниҳод мекунем. Дар масъала обу барқ гуфтем мушкил нест. хикитон дида истодем бардор. ин хеле ҳолат хеле састаини. видеоро тамошо кунед аз аввал то охир. фикри ақидаҳои худтон бинависонед ва касоне ки мисол дошта бошанд квартира мисли ҳамин бардор фақат дар WhatsApp ё ин ки Telegram имои ма видео ка партоем бардор ҷоно. инам хел дар номҳои баъдӣ аз шуморо низ пешниҳод мекунем баҳри бинандагон ва харидори зуд ва аниқ меоем ба худтон. дар масъалаи нарх навои квартираҳотон бардор азиз мақсад нархи баланди бад агар бимонен савдо намеравад. ба нархи арзандаи худаш монен савдо мешавад ва ба дили пир ҳатман барои реклама метавонед ки муроҷиат кунед. инам хел гап. ремонтои хонаам бад нестай. ак маркази шаҳр хулосаи тарафи обод 415,000 сомонӣ нархи анамин квартира. эълони сеюм мегзарем дӯстон. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. бибинед ки дар Данғара хонаҳои арзон зиёд ҳастанд. хеле ки видеонавор карда равон кардан. ташаккур ки бардор азиз мо да боварӣ мекунен. мо да мақсад ана дилтон мекаша реклама мекунен дар сайтҳои мо ростига ба шумо миннатдор. ҳама бардорои ғариб дар ҷа шитага ҳар як чӣ хел гумтон ак шахсиятҳои хонахар хулоса. дар ноҳияи Данғара дар болёни поён хонае ҳаст ки дорои 10 сотиқи замин ва 2 ҳуҷра кухни дорад низ бардори азиз. дар ин масъала мушкил нест. духона ва кухни хулоса 150,000 сомонӣ. ки метавонад шумо дар хеле хонара рақамҳои 30 339 369 сроша метавонед ки бардорҷон занг бизанен. акада хулоса рафта аз наздик бибинен. акамон ай камера ҳам қам мегиреза ки эълони 4 мегзарем шер бачаҳо лайкҳоро фаромӯш накунед ҳатман обуна шавед. хонаи фурӯшӣ боз дар ноҳияи Файзобод дар ҷамоати Гулистон дар деҳаи Себистон дорои 4.5 сотиқи замин ва 4 дар хона айни ҳол дар ҳисоби коробка аст. ина марҳамат касоне ки мақсад харидор бошанд агар нархи навора аз хели ака занг зада пурсон шавед ё ки рафта аз наздик бибинен ҳисоби китоб кунед чанд расол чидагия нарх навор чанд меарза ё ки не. ба як хулоса омада метавонед ки шумо анамин хонаро харидор кунед. хона коробка детаж 13 ба 6 хулоса ҳам хеле меша обши ҳамаш 140 метри квадратида ами хароҳа гирифтагия хулоса размери ҳамин хона 140 метри квадратия. دیگه چشمون بردارم فقط ایشما یک زنگ زدن است خلاص. با اعلان پنجم میگذاریم. بچه شخصایی که این حال در شهر روسیه قرار دارن برادر جانایی که مثلا خانه خریداری هستن در روسیه در مسکوسکی اوبلاست در посольстве Посад деревянная перхоровка перхорова дом 51 юго-восток Горьковское направление 2.5 миллион гуфта истодан нархи анами хонаша акамон 2.5 миллион рубл сомонӣ небардо ба сомонӣ қариб 300,000 сомонӣ мешавад. иҷа бо акамон худаш гап зайге бибинем бардоро ами хона хуб аст. хулоса касоне ки дар ғарибӣ ҳастен аз тоҷики хидмон ай мардуми хидмон хона хард ина марҳамат метавонед ки харидор кунед. ганда сум дар кора мега қарздор парздор хеле машиники нест шер бачо ба дили пир ҳатман занг бизанед. акамон мақсад як одами хоксора рақамаш мондагӣ акамон гап мезана гӯш кунед. хонаи қад баланд қомат баланд этажа фундаменташ бар рӯи 5 этажа хонаи кирпичи рехтагӣ буд. мо ин хонаро бурсавоӣ кардем. ин вагон дарунаш пур стройматериал ина заминаш
заминаш оном дарахтое ки мебинем ай дарахту у тарафаи заминаш имрӯз алафша задум нимша имрӯз алафша нимша задум алаф буромадагӣ алафа задум инаи хони ҳамсоя инаи забор навай дарахту забор навай туалет навай хай баня авай баня уже шикастагиай ина мехай замини калонай заминаш беҳад калонай инакма забори ҳамсоя дар миён меистад ина забори ҳамсоя инаи будка ай будка вай тараф бо забори вай ҳамсоя инами хона инами заминаи будка барои мирхкунӣ и будкая маҳо пеши туалета гуфту мемонам бояд пеши туалета монам дарахтои мевадор дута севай якта дарахти чормағзи тоҷики хумонай ина хона дармиш медроем инаи якта спальни инаи дуюм спальниш инҷа лестница мешавад дуюм этаж ина инҷа хона пури мебелай чанд намуд пара сепари дупари ҳархе дар дорам хона пури мебелай ман мебеларо харидагиам ино бепул омадагӣ нестанд инаи кухни калонай кухниш беҳад калонай кухниш аин хонара почти калон инаи ваннашам қати туалет калонай дуюм этажда дута комната мешава дута комната анамихе дута комната мешава ёки авун пара ёки аин пара дута комната пеш анамихе зали калон мешава пеш меша бильярдникни зали калон мешава свет дора хона ҳафтае меомад овша мегзаронам овш анамиҷа меброя овша канализаташа мегзаронам ҳафтае меомад насиб фундаментиш беҳад фундаменти бақувватай наи осухай хонаи ҳамсояна заборуш олуболу меган слива меган чӣ меган ин дарахт ҳамихе олуболи хушрӯи бамазае метиҳад ки асалвори ширинай ина уже пайванд буромадестия асалвори ширинай мо инҷа сатил ҷамъ мекунем барои варенӣ барои компот ин хона 5 сол шуд ин хонара 5 сол шуд гирифтаам буҷети мана нарасидестай кунум заминиш беҳад калонай буҷету нарасидестай навай хони ҳамсоя заборуш инонҷа забори ҳамсоя дигари насиб ба ҳафтаи дигара мегум трактор дурорум заминша ҷуфт кунам насиб алафша бизанам заминиша ҷуфт мекунам канализатсия ина хона канализатсияша ҳамита мегум баром ай поёни хона раҳ ҳастай ҳам поёнда кунам ба дастёкша барои вай ови ғажди мерафтагӣ ҳамаҷода калоз мешинонам ови мехӯрданира дар ини поёнтарӣ ира чапа мекунам мешканам алов сар метим дар инҷа ов мегзаронам колиса мешинонам инҷа ҳамсоя мегӯянд ки ҳами 5 та колиса шинон ови чашмо мебурояд ини ҳамсоям ай калодест ов мехӯра ови чашмои бамаза инешам ай чашма ов мехӯра ай калодест ина хона аҷра ина хона ина мехоҳ замини калони хушрӯ роста буҷету нарасидест зуру нарасидестай хонара давом дим сохтанша инҷа дута севи бамаза фақат ҷамъ мекунем мехӯрем ини севиш севи нимкола касе ки дарахта шинони
ин ҳамин чормағзай. Касе дарахташ шино ин чормағзай. Шиносен агар. Ин ара. Агар то фрухтанма успет канам. Ини ҳамсоя биёд мардаки хубай мега уголоку тунука биёр мега дар кунам. Анамиҷа дар мешинонам. Анамиҷа дар мешинам, дар дарун меша мошин ҳамин қадираи мошин ин шаҳлонамахи мошин медароя рост таги хона мерава. Мошин ин шаҳла ё насиб. Инамихи хона. Ра асфалт то даҳани дари хонара асфалтай. Ягон ҷо лой надора, ягон ҷо чал надора. Асфалти холияй. Асфалти холия. Инҷа ягон овози мошин, овози метро, электричка намешунавӣ. Инҷа фақат овози булбула мефаҳмӣ, шамолак тамом. Ҳамихе ҷои тишина ороме ҳастае ки ҳамсояшда бо гап не. Ҳамсоя ҳамин мешиносанд, намешиносанд, даст мебардоранд. Здрасти сосед, здрасти сосед. Он он тарафаш ҷангал, ҳанами рахат мегӯ. Раи электричкай ай вихна меброя. Ман то охири кӯчара меравӣ, ҷангала мегузарӣ, электричка мешава. Стансияи чия намедонам, ягон нарафтам, фақат ба мошин биёмерам, мегам беҳад наздикай. На светиш айни мустолба гирифта, агар светиш хона свет дора, ова мегзаронад. Бо чӣ дар кор боша? Ин ҳамин хона. Зурм нарасидеса барам ха мегӯм фурӯшумша. аккаунт бениҳоят инсони хуб, мақсад касе харидор бошагар метавонед ки рақамашро зам диҳед. ба анҷоми барнома расидем. Шербачаҳо лайкчиро фаромӯш накунед, ҳатман подписатсия кунед. Яъне ки обуна шавед ба сайти мо. гуфтем ки дӯстони азиз ба сомонаи мо хуш омаданд. Як маротибаи дигар барои қабули реклама ва суд савдо кардани хона ё ин ки мошин дигар мономаҳсулот техникаҳо ватсап мо ҳаст, имо, телеграм ҳам дорам. дар ҳамин рақамҳо метавонед ки ба дили пар муроҷиат кунед. агентство дар хизмат шумо. ба шакмо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед, наворо тамошо кардем. ман миннатдор. то навроҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.